ассалому алайкум бинандагони азиз, мухлисони барномаи Лазиз бо Аловуддин. имрӯз дар барномаи мо яке аз овозхонони хеле шинохта, хеле ки ӯро мардум дӯст медорад, эҳтиром ба ҷо меорад ва дар ҳақиқат бонуи зебо, бонуи ҳунар, бонуе ки худаш ҳам зебош, садояш ҳам хеле дилкаш аст. Хуҷастаи Мирзовалӣ қадам ранҷа намудан. Хуш омадед ба барномаи Лазиз ки шумо фурсат ёфтеду омадед. Марҳамат, чӣ гуфтанӣ доред? Сараввал мехоҳам саломи худро ба кулли тамошобинони телевизиони Сафина бирасонам. Ва умедворам ки бисёр як барномаи ҷолиб бо ҳамроҳи аки Аловуддин. Бале, хуш омадед. Боз як боргар мегӯяд ки шумо сухан гуфтед, як бора иштиҳои мо омад. Иштиҳои ҳам шунидани таронаҳои шумо, ҳам ҳунарии шумо ва ҳам хӯрдани ягон сендвич. Ман тавсия медиҳам маҳсулоте ки бисёр таъми нозук дорад ва маззаи қаймоқин шедрелета. Мо дорем бо таъми замбурӯғ, бо таъми гӯшти гов, бо таъми зардолу ва таъми қаймоқин. Шумо кадомашро интихоб мекунед? Шояд таъми замбурӯғ бошад. Замбурӯғ, хеле хуб. Пас таъми замбурӯғ хушки бошад. Шумо барои ман тайёр мекунед? Бале, ман ба шумо тайёр мекунам ва мо ҳар ягон пеш аз оғоз шурӯъ мекунем. умуман шумо бисёр истифода мебаред маҳсулоти шедрелета? Бале, ман аз бо шедрелета бисёр ғазо мепазам дар хона. Бале, ва ман фикр мекунам ҳам дар пухтани ғизо, ҳам дар пухтани масалан маҳсулотҳои малад, ҳам барои саҳар. Саҳар, бале. Хушки бошад. ин барои шумост. Ман инро барои набошад ғазашро барои худам, бале. бале, тунуктар барои шумо. Ман бештар ки шедрелетаро дӯст медорам, барои ба худам бисёр як қабати ғавсашро интихоб мекунам. ин барои шумост. хеле хуб. ҳозир шумо шунидан кай бояд монанд дидан мефаҳмед ки таъми замбурӯғ ин чӣ хаст. бошад каме укроп дар болояш бимонем. хеле хуб, яъне ки боз иштиҳо бештар мешавад. бисёр хуб. мана пас манам ба худам мегирам каме. хуш, мана ин аз ман. хуш. хуб. барои шумо иштиҳо. хеле болаззат. дар ҳақиқат таъми хеле ҳам нозук, таъми замбурӯғ беҳтарин. ҳама гуна таом бо шедрелета бо мазза мешавад. Инро ҳунарманд Аловуддин Абдуллоев ҳам медонад ва на танҳо ӯ. Рецепти таомҳои худро бо шедрелета ирсол намоед ва сертификатҳоро барои ба даст овардани техникаи маишӣ бурд кунед. муфассалтар дар сомонаи шедрелета.tj. хуш, хуҷаста, мо имрӯз кадом ғизоро тайёр мекунем ва чӣ хӯришро? хуб, ман мехостам имрӯз як хӯриш ва як ғизо тайёр кунам. хӯриши мо аз помидор ва сабзаҷот, спесияҳо ва сирко. ҳамаш ҳаст. бале. ва як хӯроки дигар моҳӣ, стейки моҳӣ бо замбурӯғ бо соуси бисёр ҳам болаззат. бале, шуморо ки қаблан гуфта будед, мо ҳамашро тайёр кардем хуҷаста ва интизори шумо ҳастем. хуб, ман фикр мекунам сар мекунем аз хӯриш, барои он ки мо бояд як хӯриши мо бояд истад. бале. хеле хуб. ман ба шумо кӯмак мерасонам. бисёр хуб. мана инҷо корд ҳаст. ман ба шумо корди дигар медиҳам. марҳамат. ана. хуш. хуб, бошад ки помидорҳоро мо помидорҳо мегирем. ба кадом тарз реза кардани помидорҳо ман ба шумо ҳозир нишон медиҳам. на майда, на калон. хеле хуб, хеле хуб. манам барои худам як зарфе гирам. хуб, шурӯъ мекунем. шурӯъ мекунем. яъне ки азбаски ки ин помидор аз ман майдатар аст, ин қадари ба фикрам кофист. фаҳмо. пас хурд неӯ каме ҳаҷмаш калонтар майда мекунем. бале. хеле. ман реза кардам. мана реза. шумо бинед агар нодуруст бошад ба ман исмаро ислоҳ кунед. хуҷаста, мана дуруст аст. хеле хуб. дуруст аст. хуш. хуб, хуҷаста. ҳамаш аз чӣ оғоз шуд? кай дар дили шумо муҳаббат пайдо шуд ба санъат, ба овозхонӣ? хуб,
аз ҳамон лаҳзае ки ман худро шинохтам меҳри санъату меҳри мусиқӣ дар вуҷуди ман буд. ман хуҷаста каме иттилоъ дорам ки шумо дар як оилаи бисёр фарҳангдӯст ба воя расида ба дунё омадед. бале чун ки аз хурдӣ ҳамин чиз дар дилатон буда муҳаббат. аз хурдӣ ман сараввал то синфи 4 дар мактаби оддӣ мехондам, мактаби миёна. баъдан ҳамон истеъдоди маро волидайн дар вуҷуди ман дидану маро ба мактаби мусиқӣ Зиёдулло Шаҳидӣ, коллеҷи интернати ба номи Зиёдулло Шаҳидӣ дар бахши скрипка гузоштанд. Ман 4 сол дар он ҷо таҳсил кардам. ман фикр мекунам кофист. анакун ба мо чӣ лозим аст? ба мо ҳозир лозим аст қаламфури булғорӣ. бояд онро аз турктарошак гузаронем. турктарошакам ҳаст. ҳамашон будааст. ман ба шумо ёрдам мекунам. ман ин зарф мешавад? мешавад. чаро не? ман турктарошак. хуб мо як помидори булғориро пок мекунем. шугед ман ба шумо чанд дона ба мо қаламфури булғорӣ даркор аст? хуб як таи дигар гиред. шуд. ба ҳамин тарзе ки шумо. бале. хош. аввал пок мекунем. яъне дар нашро мегирем, ҳа? бале. хуҷаста ин дарс ки ёд гирифтед хӯришро? мо дар хона рости гап волидайн тайёр мекардан. падарам. бале ва шумо дида ёд гирифтед? бале. бисёр хуб. хуб ман аз шумо хоҳиш мекунам ки шумо якчанд сирпиёзро аз турктарошак гузаронед. хуш. фақат хуҷаста фаҳмам ки ҳаҷми калон ё хурдаш аз кадом аз ин тараф? сиркоро аз хурдаш. не хурд. ман фикр кани аз шумо инаш хурди бад аст. инеш хубтар аст аз бараш. аз бараш. хеле хуб. пурро ҳам бихел метавонам аллакай шурӯъ кунам, а? бале. хеле хуб. мана бале. бисёр як аҷоиб. хуш, шумо баъд аз оне ки хатм кардед? хуб баъд аз хатми мактаб падарам маро ба консерваторияи миллии ҷумҳурии тоҷикистон ба номи талаб консерватория кушода шуд. бале дар ба бахти мо ва ба номи талабхоҷа сатор ман он ҷо таҳсил кардам 5 сол дар дасти устод Бурҳон Маҳмадқулов. бале, устод Бурҳон Маҳмадқулов устоди манам ҳастанд. он кас ба мо дар баробари устод Аҳмад Бобоқулов тарзи сарояндагии академиро ба мо дарс медоданд. бале. ва мо бисёр устоди бисёр меҳрубону бисёр мулоиманд. шумо ҳам хеле бисёр меҳрубон то имрӯзҳо занг задам мепурсам. маро ҳам манам ҳамчунин занг мезанам, аз ҳоли устод хабар дорам ҳама вақт. бисёр инсони хуб аст ва овози маро дар ҳамин жанри опера ҳамон кас сайқал доданд. бале. шумо боре дар чанд барномаи ҳунарӣ консертӣ ман бо ҳамроҳи устод Бурҳон Маҳмадқулов ҳунарпешаи халқии Тоҷикистон якҷо будем, ҳунарнамоӣ мекардем. бисёр сифатҳои нек нисбати шумо хуҷаста мекарданд ки шумо ин қадар истеъдоде доред ки ҳоло ҳам истифода набурда шудад. ин қадар шумо захираи хуби чизе доред ки метавонед масалан ҳунарнамоӣ кунед на танҳо дар жанри эстрадӣ ва ҳам дар бештар он кас медонед ки худашон ошиқи опера ҳастанд, устоди опера ҳастанд, шуморо ҳидоят мекунанд ки шумо ҳатман бале дар театр нақшҳои калони операҳоро бибозам. ман як сухани дигари устод Бурҳон Маҳмадқуловро мехоҳам қайд кунам ки устод гуфтанд ки овозе ки хуҷаста дорад бисёр хеле овозҳо каманд. хел садоҳо каманд. хуҷаста ва ки овози он кас меццо-сопрано аст. бале. дар Тоҷикистон хеле кам аст. хуб инам чӣ қадар кардед? кам аст. кофист. хеле хуб. хош. инам аст. бинед ман хел тарзи аз хӯришро бори аввал дида истодам, чунки мо бештар калонтар реза мекардем, яъне якҷоя мекардем, баъд пиёзу, яъне мисли шакароби. ҳоло ин давом дорад. бале. хеле хуб. ва имрӯзҳо ки шумо дар яке аз оркестрҳои бисёр бонуфузе ки бо ташаббусу дастгирии пешвои муаззаи мо, яъне оркестри давлатии симфонӣ ҳастанд. бале. назди дастгоҳи иҷрои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҳунарнамоӣ мекунед. ман хуш, сафарҳои ҳунарӣ зиёданд? сафарҳои ҳунарӣ хеле зиёданд. хуб мо дар тамоми ноҳияву вилоятҳои Тоҷикистон баромад кардем, дар тамоми ноҳияҳо консерт додем бо оркестр тариқи зинда
беҳтарин асарҳои ҷаҳониро ҳам сароидем. аз хориҷ аз кишвар дар бухоро консерт дода будем, дар назди девори, бале, дар назди девори амон амири бухоро. хуб боз якчанд давлатҳои аврупо бояд мерафтем ки мутаассифона вабо пеш омад. бале ман фикр мекунам вале шумо ҳамаш аз пеш аст. хуҷаста медонед ман як ду барномаи ҳунарии шуморо тамошо кардам, оркестрро. бисёр як дастаи хубе ҷамъ шудед ва шумо на танҳо сурудҳои аз оҳангсозон, композиторони муосир, балки аз композиторони тоҷик, ҷаҳониро ҳам мехонед ва зинда мекунед бисёр сурудҳое ки аллакай каме фаромӯш шуданд. навозишҳои хуб, папуриҳои хуб, яъне чанд мусиқоеро ки пайдар ҳам мемонеду мардум ба як таби хуш аз барномаи шумо мебаранд. бисёр барномаи хуб таҳия кардед. ташаккур. шумо дар он ҷо як чизи бисёр асари бисёр мураккабро ҳам иҷро кардед. фикр мекунам шумо карменро дар назар доред. ин ария хабанеро бале ҳамин буд. бисёр. хуб қошуқ дорем. қошуқ дорем. хуб инро фикр мекунам зиёдтар аст, мо қадарашро ҳозираш. бале хеле хуб. инашо мемонем. хуб боз мо бояд ин ҷо сабзаҷотро каме аз укроп истифода мебарем, каме аз райҳон, кам гирам. бале бед ба шумо мемонам, шумо бо дасти худатон ҷудо мекунед. хуҷаста мо бошем ҳоно иста реза мекунем. хуб бошад. боз хотиррасон мекунам ки дар баробари сурудҳое ки академиян, яъне операвияну мураккабан, шумо сурудҳои миллии моро, халқии моро месароед, зинда мекунед. бале якчанд сурудҳои фольклориро низ сароидам, сурудҳои эстрадӣ ҳам мехонам. бале яъне шумо дар ҳама паҳлӯҳои масалан жанрҳои овозхонӣ хуб бале кӯшиш мекунам худро дар ҳама жанрҳо бисанҷед. бале муваффақам ҳастед. намедонам. инро бояд тамошобинон бигӯям. ман боре ба шумо ёдтон аст як ҷой нақл кардам ки як ҷо ман дар як маҳфиле нишаста будам ки намедонам дар кадом осоишгоҳе буд ки мардҳои миёнасолу мардҳои ҷавону гуногун буданд ва ногоҳ шумо як таронеро хондед. онҷо ду-се нафар марда гӯё ки дар болои оташ нишаста буданд. як бора як суруде ки шумо бисёр ҷонам ту биё. не ҷонам ту биё буда. ман ҳамин суруда ба шумо нақл кардам ки вақте шумо хондед онҳо баробари шумо аз ҷойшон як қад мехостанд ҷонам ту биё боз мехондед боз ба ҳамон шур меомадам, ба шавқ меомадам, ба завқ меомадам ки ин қадар таронаро хуб месарояд, ин қадар хуб маълум мешавад ки ман ин сурудро хуб каме бошад хуб аз даст баромадам. як муддат ҳамин суруд ба фикрам талабгор зиёд шуд ки тез дар воситаи телевизор ӯро пахш мекарданд. ин суруд агар якчанд зина маро дар санъатам хуб муваффақтар кардам ам гӯям, хато намекунам. ин суруди чунки мо медонем солҳои 63 ба фикрам аз ҷониби шодравон тухта иброҳимова бале сароида шудааст. ва ман ҳатто ин сурудро зинда аст худи рӯшншод буд устоди ҳунар тухтаи иброҳимов шунидам ва бисёр онҳо ба касбияти баланду хуб месароиданд, чуноне ки дар як базми хурсандӣ дар маҳаллаи мо дар шаҳри Қорғонтепе-Пешина бохтари имрӯза ба тӯй даъват шуда буданд. ин сурудро бо акои ҳамроҳи амаки Шариф ки шаварашон буданд як ҷоя ҳамин сурудро ду-се бор хондан ҳаминҷо сароидан. ва шумо ин сурудро дубора зинда кардед, боз дар дили мардум ҷо шуд. инам хеле хуб шуд ва рӯи устодам шод шуд ба фикрам ки шумо он сурудро сароидед. бале метавонед як камтар аз ҳамин суруд сароед? бале ҷонам ту биё, ҷонам ту биё ки пазмон шудам ман, ранҷонда туро ёр пушаймон шудам ман. خندان لبی یار به تو دل افگار شدم من، بر شهد و شکر و هایت خریدار شدم من. تشکر. میدونی چی من بعضی وقت اگر
вақт дар зиндагӣ аст охир бас гоҳ ханда аст гоҳ ягон шӯхӣ мешавад ягон нофаҳмигӣ мешавад ман ҳатман ҳамин мисраи аввалашро мехонам ки ранҷонда туро ёр пушаймон шудам ман бодарав дар лабони масалан модари фарзандон табассум пайдо мешавад. беҳтарин. хуб аз сабзаҷот каме истифода мебарем. Хуш, ба молака лозим нест ино гирам а? Не, лозим нест. дар як тараф чет мемонам. Хуш, ин дуроға фикр мекунам ҳамаашро ҳам андоза мешавад. Хуб, ман боз ёдрасон мекунам ки мо помидорро хуб на майда на калон реза кардем. Дар он ҷо булғориро аз туртароша гузарондем, дохил кардем, ворид кардем. баъдан каме истифода бурдем аз укроп, аз райҳон ва аз гашнич. Онро ҳам майда кардем, инҷо гузоштем. ҳозир ба мо лозим аст мурчи сиёҳ ва мурчи сурх. Мурчи сиёҳ ва мурчи сурх. Бале, мана ҳамон замон омода шуданд. қошуқчаи майда агар бошад. ма дар инҷо дорем. Амана, қошуқча. Ташаккур. хуб, ман мегирам аввал мурчи сурх. бале, ним қошуқча, бале, ним қошуқи майда. Ташаккур. ним қошуқи майда аз мурчи сиёҳ. хеле хуб. намак. албатта мана намак инҷо дорем. марҳамат. хуб. шакар. бозам такрор мекунам ки аз специяҳо лозим аст каме мурчи сурх, каме мурчи сиёҳ, ним қошуқи намак ва шакар. шакарам ҳатмист, на? Шакар ҳатмист. акнун ба мо лозим аст сирко. як. хуш. пас як қошуқ мешавад. як қошуқ, бале, кам кам. хеле хуб, инро ҳамаашро мекӯбем. инро мо бояд дар яхдон монем. хеле хуб. бинем ягон ҷош боз нест? не хеле хуб, хеле хуб. шумо чуноне ина аз таҳти дил маҳкам кардед ки хеле хуб. ман хуҷастаи як чизро гуфтанӣ ҳастам ки ман хушбахтона волидони шуморо мешиносам. бале, падаратонро хеле хуб мешиносам ва ногуфта намонад ки медонед ин яке аз ҳунармандони фарансавӣ гуфта буд ки ҳама чизе ки мо дар зиндагӣ ба даст меорем аз ҳамин намуди зоҳирии мо, аз фаъолияти мо, аз муваффақиятҳои мо бояд аз волидайнамон миннатдор бошем, чунки ҳама ба шарофати онҳост. шумо дуруст гуфтед ва падари шумо як ҷавони бисёр хушқаду-қомат ва бисёр зебое ҳаст ва аз ҳамун айёми ҷавонӣ сару либоси бисёр зебо мепӯшид, яъне зоҳирам ва ботинам бисёр ғанию. худашонам устои костюм буданд. бале, ман ҳамчун тарроҳ бисёр муваффақам. бабар мекарданд. бале, бисёр зебо мепӯшиданд ва ҳама ошиқ он буданд ки кай Мирзовалӣ аз инҷо мегузарад. хуб, мо шурӯъ мекунем тайёр кардани ғазоямон. бале. ин яъне ман чунон ки гуфтам моҳӣ, стейки моҳӣ, бале, бо сабзаҷот, бо замбурӯғ, қаймоқ. хуш. хуб, мо худи моҳиро бо равғани зайтун тайёр мекунем ва соусашро ҳатман бо шедра лета барои бале, беҳтарин. бояд хушбӯй бошад. бале, хотиррасон мекунам шедра лета, таъми бисёр нозук ва қаймоқин. хеле хуб. хуш, моҳӣ омода аст. марҳамат. моҳӣ. хуб. равғани зайтун тайёр аст. аввал инро мо бояд тоза кунем. тоза чақадар калон аст. беҳтар кор дорам ба ман тед. ман моҳӣ ки калон аст чӣ кор кардан накор бояд мард. ман метавонам майда кунам. қисмати нолозимаашро мегирем. бале. инаша гирифтам. ман ин ва ин чи қисмати думашро аз ҳаминҷа мешавад ё ки бале. хуш, ман қисмати думашро
خوش من روغن زیتون هم آماده است. کمی از روغن زیتون. شما میتونید به من سپارش دید. من در اینجا یک شما محصولاتی سس رو بله بله میتونم تیار کنم. بله میتونم. خب اونجا هیچ محصولاتی نیست. من فکر میکنم شما اگر همین اینها رو تازه از آبش جدا کرده بله براره خوب میشه. آب جدا میکنم. بسیار آسان است اینا از آب جدا کردن. نه خب میخواستم یادرسان کنم که سر اول از باید ماهی رو از طرف پوستش بمونیم. بله از طرف پوستش ها. اینا ما اور تر نمیکنیم. در اور تر نمیکنیم. نه خیلی خوب. نمک کدامش بود همین بود؟ این نمک است. بله نمک است. کمی از اینجا کمی نمک. خیلی خوب. و شما اگر کفگیر یا که چی در کار شد ما داریم. میده ترش رو مونم. میده ترش رو خورد ترش رو. من چند نمودش. خجسته کدامش انتخاب میکنیم؟ فکر میکنم اینش. خیلی خوب. خب از طرف پوست یک 2 دقیقه اگر بیرون کنیم کافی است و از طرف گوشتش باشد زیادتر نه کمتر از طرف گوشت برای که این طرف باید لحم ایستد. خب کمی مرچ استفاده میبریم. خوش. ما برای که از حسابی که ما روغن رو پست کرده ایم من میتونم با شما کمک رسونم یک در یک تفدون چون که شما گفتید از سسش رو تیار میکنیم. بله شما یعنی که از محصولات شدر لتا طعم بسیار نازک و قیماقی استفاده میبریم چون که خودشون گفتن اینو استفاده میبرن. خب بله چون که ما حاضر زنبورӯغ رو در اینجا تیار میکنیم. من فکر میکنم که شدر لتا با طعم زنبورӯغ خیلی خوب بسیار هم خیلی خوب لازم است اینجا. پس ما از طعم زنبورӯغ استفاده میبریم یعنی خوب تر میشود. کمش رو باز میافزد خوب تر میشود. و من در تیار کردن در محصولات شدر لتا بسیار یک طعم نازک یک مزه بسیار خوب میدهد و خوراکم خیلی نظام خیلی خوب تیار میشود. این رو پورا میاندازم یا کمترش رو؟ این رو من فکر میکنم نه کمتر. Любое блюдо становится вкусным с щедрым летом. Это знает и актер Аловуддин Абдулаев. И не только он. Делитесь рецептами своих блюд с щедрым летом и выигрывайте сертификаты на бытовую технику. Подробнее на сайте щедрое-лето.tj. خیلی خوب. و یعنی هر یک شخص یک بسیار خوب شد. خب دیدید همون مرچ کمی به این باید چیز ایلوه کردید یک مزه کمی عجیبی میشود به فکر خود. بله خدا خواهد میشود. اگر خود با کمتر روغن لازم نیست روغن؟ نه من فکر میکنم کافی است. خیلی خوب. غیر از اون که ما در اینجا میاندازیم زنبورӯغ باز یکم چیزی علاوه کردن لازم نیست نه فقط زنبورӯغ. من میگویم با شما در اینجا ما قیماق نیز وارد میکنیم. حاضر روغن اول آب شود. بله خوش این در کار نیست ما؟ نه. این تمام. شما عموما در صحنه هم خیلی هستید نه؟ یک جدا قرار نمیستید. همیشه در حرکت. بله باید حرکت کنم. من حرکت کردن خوب است. بله. من یک چند بار دیدم که شما با دیگر آوازخوان هم همکاری میکنید در خوجسته؟ بله و یک جا سرایده اید. بله حتی دویت هم بود تریو هم بود. تریو نداشتم دویت داشتم. 5 بدیهه با مدینه اکمزر و سرایده دو تای دیگر بدیهه با استاد تابش هلالی سرایدم و همین به نزدیکی با استاد جعفر جلال نیست یک سرودی وطنی میهنی باید ثبت کنیم. یعنی که هم جعفر و هم تابش اینا بسیار آوازخوانان خوب هستند. وطن سرای هم بسیار من دوست دارم صدای اینها رو. یعنی سرودی همون قسمشون و دیگر سرودهایشون بسیار در دل دیده مردم جا گذارید. منم این کمتر علاقه روغن گرم شده. خب وقتی که همون وضعی که گرم شد 1-2 دقیقه ما این شامپینیون ها رو در روغن بیرون میکنیم و در یک قسم اینها به فکر میگذاریم. بله خیلی خوب. زنبورӯغ پس خود آماده شد کمی روغنمون گرم تر شود. ما میتونیم
бале 2 дақиқа шампиньонҳоро бирён мекунем. Хоб ҳатман боз ин таъми шедрелета ба таъми замбурӯғ боз як таъми нозуки дигарро илова мекунад ва ҳам қаймоқӣ мешаванду ҳам иҷоза бошад ман каме намак андозам. бале каме намак. хуш, хеле хуб. Каме мурчи сиёҳ, Мурчи сиёҳ, ва каме мурчи сурх. каме мурчи сурх. Инам мехелам каме мурчи Бале. сурх. Каме мурчи сурх. Ва кушки майда гирам. Тезак мешавад, тезак. Тезак, бале. Умуман дар фасли гармо боз хӯрок каме агар истифодаи қаламфурам аз манфиат холи нест, ба фикр мекунам. Хеле хуб, бале. Тароне ки аввалин бор бо Мадина сар оида будед? Ин таронаи шодравон хурмо ширин сар оидааст ва оҳанги дона баҳром аст. Дидам нигори худро, шеъри Мавлоно Ҷалолиддини Румӣ балхӣ. Мамун аввал як рез мехонда. Мегузашт аз назарам, бале. чашми сиёҳи аҷабӣ, бале. ӯ нигоҳи аҷабӣ карду, маноҳи аҷабӣ, лашкари ғамзаи ӯ мо ки дидам. Хоб, Хуш. каме бирён шуданда. Каме бирён шудан? Мо ҳозир қаймоқро илова мекунем. бале 20%. Хеле хуб. Шуно ки навишта шудааст, сливки. Бале. Хуш. Хеле хуб. Шумо кофта истед. ин бисёр як чизи хуб мешавад. Бисёр як чизи хуб мешавад. Бале. Мо то ҳамон инро бояд бе ист кофта истӣ то ҳамон лаҳзае ки мисли қаймоқ ин сливкиҳо бале. тавсак мешавад. яъне ки ин ҳамашон якҷо як чизи хуб мешаванд. Бале. хеле хуб. бисёр бор мегӯяд иштиҳовар аст. ман фикр мекунам ин ҳам моҳӣ ва ҳам замбурӯғе ки ҳозир хуҷаста тайёр кардаанд, ин бисёр як хӯроки мисли хӯроки парҳезӣ балин аст. Хеле хуб аст. он қадар парҳезӣ ҳамон вақте мешавад ки мо дар мангал бидуни равған тайёр мекунем. Инаш хай хуб. Инҷо хай равған. Хеле хуб. ман инҷо бинем ки лекин хубтар аст. бале. хеле хуб аст. пас суруди дидам нигори худро. бале аввалин суруд буд. баъди аз он боз чанд таронаҳои дигар баъд аз он рафт. яъне ки рафт. бале. баъд аз он сабзинаранг. баъд аз он сабзинаранг ростаридем. Сабзинаранг омадай меҳмонуме. ин ду суруд хеле дар байни мардум ба мардум писанд омад ва бозам шунавандагонамон талаб мекарданд ки боз хонед. бисёр медонед мувофиқ омадани худи садоҳо, овозҳо ҳам бисёр муҳим аст. ва дар ин таронаҳое ки шумо мисол бо ҳамроҳи Мадина хондед, Мадинае ки бисёр овозхони хуб аст, бисёр аллакай дар дили мардумам ҷо гирифтааст ва овозото ки мувофиқ буд, ҷур буд. ба мардум писанд омад. баъзе вақт аҳамият метид ки вақте ки дуэт мехонанд ё ин ки ба диҳа мехонанд ҷавон бо духтар бисёр овозот мувофиқанд ва он қадар ман фикр мекунам дар чанд солаи охир кам буд ки духтар бо духтар ба диҳа хонад, ҳама вақт писар ва духтар. ва баъд аз он рафт суруди сеюм дуэтамон буд суруди капкаки маст. онро мо дар як ҷашни бошукӯ дар варзишгоҳи Кони Бодом сароида будем. бале. капкаки маст. бале бисёр инам суруди хеле инам хуб вай шуд. баъд аз он чорум дуэтамон суруди ай моҳи оламсӯзи ман азизам ҷон аз мо гуноҳ чӣ дидаи ин буду. охирин сурудамон ин ба лаби чашмаи поён биравам ё наравам. ва бо ҳамин хоб фикр кардем ки каме стоп мекунем. каме таваққуф мекунем. бале каме таваққуф мекунем ва баъдан фикр мекунем боз ягон чизи шумо таваққуф накунед. мардум интизоранд. мегӯянд мехоҳанд ки шумо садои шуморо шунанд бо ҳамроҳи Мадина чӣ дар барномаҳои якҷоятон, шояд як барномаи ҳунарӣ чӣ якҷо ё барномаитонро таҳия мекунед ва пешкаши мардум мегӯед. мо лимӯро ду тақсим мекунем хеле хуб. ва
یعنی که آب لیمو باز خیلی خوب. بله یک طعمی خیلی خوب. خوش. من نوکه چون که گفتید این خوجسته این نوکه غاز شده است. خب من فکر میکنم 1 دقیقه 2 دقیقه دیگر بله نوکه بهترین میشود. ما باز یک خورش دیگر هم داریم که با همراه خوجسته لکه تیار کردیم و اون در اونجا لکه سیرکا خورده ایستاده است و خیلی با مزه خوش لذت تر میشود. الان که میبینیم تیار شد و این سس رو میگیریم و اینجا. بله اینجا جو میکنیم. بله. ولی نشما. یگون وقت در یگون نقش اجرا کردن بدون اپرا نداشتی در فیلم؟ بسیار میخوام یگون نقش تاریخی رو بازی کنم. تاریخی رو بله. ملکه توران دوخت. است یک اثر خیلی خوبی بله. خوش. تیار شد. بهترین خوش که باشد من غذایی که اول ما آماده کردیم در یعنی که با همراه ماهی و زنبورӯغ که خوجسته با همراه ما تیار کردن آماده است و خورش رو فراموش کردیم. ما خورش داریم. ما داریم خورش. خوش که باشد من. خیلی طعمش خوب است. بله. انا خوش. انا علاقه باور میکنید از حتی همین اونی که در اینجا ما این چیز رو جو کردیم علاقه طعمش اومده است. به مثل اون که یک چیز رو کشیدیم و پامیدوری سیرکا خورده ای برای زمستان آماده شده است. همون طعم رو داره. بله. من تشکر میگویم برای خوجسته. خوجسته تعریف بسیار برای شما میزیبد، میارزید برای تعریف و در برابر اون که شما مثلا آوازخوان خیلی خوب بودید و ما دیدیم که شما کدبانوی خیلی خوبم هستید و این در زندگی خیلی مهم است که زن همه طرفه باشد، هم هنرمندی خوب، هم کدبانوی خوب و هم بسیار یک در یک لحظه کوتاه تیار شدن این. بله. البته با من فقط دستیار بودم. خوش لحظه های خیلی خوب فرا رسید. لحظه های چشیدن غذای ما که نامش رو ماندیم ماهی با زنبورӯغ و خورش. ماهی با زنبورӯغ. بله به خاکسارانه ماهی با زنبورӯغ. با همراه ما باشید. پس از چند لحظه ما با همراه شما این غذا رو میچشیم. سلامت باشید. با همراه ما باشید. بینندگان عزیز، از نام سرپرستی کل برنامه لذیذ با علووددین یعنی جمعیت سهامی ژیروی کمبینات و محصولات شدرلیتا ما شما را تشکر میگیم که شما آمدید و دعوت ما را پذیرفتید. باز یک بار می‌نت داریم و بس این هم همش حالانه و شما که محصولات شدرلیتا را استفاده میبرید این برای شما که در تیار کردن چنین غذاهای خیلی خوب استفاده برید. از نام سرپرستان برنامه ما تشکر زیاد. من میخواستم در پایان برنامه میnnتداری خود را با برنامه شما با تلویزیونی سفینه عرض کنم. تشکر که مرا دعوت کردید و برنامه‌تان بسیار با شما یک برنامه خوب گذشت. من نیز وقتم خوش شد و با تمام بینندگان تلویزیون سفینه، با تمام مردم سربلند تاجیک تمام خوشی زندگی رو تمنا دارم. بگذار همه وقت خوشحال باشند و با چی بگیم؟ با شدرلیتا باشید. ما باز یک بار به شما تشکر میگوییم
саломат бошед. бинандагони азиз, барномаи мо идома дорад. баъд аз чанд лаҳза мо ғолибони ин ҳафтаинаро муайян мекунем. хуш ки бошад, бо мо бошед. бинандагони азиз, инак ғолибони ин ҳафта муайян шуданд. ин ҳам бошад шарипова тоҷи нисо. ман шуморо табрик мегӯям. ин қарсак ба ифтихори шумост. хеле хуб. ва инчунин шадманова марал. шуморо табрик мекунам. дӯстода суруш. ин сертификат аз шумо. табрик мегӯям. хуш ки бошад. бинандагони азиз, то барномаи дигар бо барномаи Лазиз бо Аловуддин бо мо бошед. ҳама гуна таом бо шедраи лета бо мазза мешавад. инро ҳунарманд Аловуддин Абдуллоев ҳам медонад. ва на танҳо ӯ. рецепти таомҳои худро бо шедраи лета ирсол намоед ва сертификатҳоро барои ба даст овардани техникаи маишӣ бурд кунед. муфассалтар дар сомонаи шедраи лета.tj